ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Автотив. Ҳама каса хубен, саломати хубе, вақтатон хушай. Худованд доим усул бошен. Ирӯз 27 феврали соли 2024. ирӯзанавар обши мошино пони советский мондагием бачаҳо. хоҳиши подписчикот бари шумо. ваз 2111, ваз 2107, ваз 2114, ваз 2199, ваз приёра. ҳай хулоса навор чоткай бачид, ҳамаша тамошо кунед. Кадомаш маъқул мешава бачаҳо? соҳибоша занг бизан рафта бихарашина. хотими ҳато дар ҳамин навор лайк зананда подписатсия кунед. барои реклама муроҷиат кунед. имо ватсап хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат ҳамин чизе боша мо рекламаш мекунем. дар тикток, инстаграм, дата ютуб каналда ҳаракат мекунем фурӯхта битем бачаҳо. маълумотро бо диққат гӯш кунед, подписатсия кунед, ҳозе ки дер накунед. ҳамин лайка биза, зангулаша биза ки эрна сар мекунед тамошо кунед бачаҳо. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем, бардори азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. компания Акай Исломҷон дар городи Подольск. рақамҳои +7 990 танҳо ватсапи холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ, ҳам ватсап занг бизанен, регистратсия мекунад. дани базаш 3 моҳа ҳастай. 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад, Савдо ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. марамат занг зада бипурсен ша. кортона осон мекунад. Авто ТВ якм эълона сар мекунад шеринар. бо диққат тамошо кунед. ваз 2114 ҳастай ки соли 2004. расма бинен, баҳора битен. 2004 сол ваз 2114 меганша. састани созай хулоса. 16500 сум нархш. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мотор Звера, инжектор, гонка масъалашда зури бадай, расход надора, губкават кардагӣ, печка, магнитофон, ҳамаш мақсад садай. пулара оборот заводид мешава. ҳай ки маъқул баша мегириш мега. рақамош 1212 падарка ҳай. хоб ҳуҷҷати солона мекуненш тамом дӯстон. састаниша қайд кардан ки чоткай. нигоҳ ки дам бигӣ. рақамҳои телефонаш 938 занг бизанен. агар ҳамин мошин маъқул боша, агар бирем бихаренш. навора бо диққат маълумотро гӯш кунен. мошинчиҳо беҳадди бад фасони чотка ғалтид. ҳамаш ба хотири шумо. ҳамин рӯи хотири меҳнато пабраст ки бахилӣ накунен. ҳамин лайка дар тарафи даст чапай биҷиқен, дараш тамошо кунен. мегзарем ба дуюм мошинчаи фурӯшӣ. ваз 2107 любителои 07 ҳамаҷо бошен, агар тамошо кунед акам. соли 1997 рақамҳои 553 рақамҳои дастӣ занг бизада маслиҳат ки шаҳри Душанбеда қарор дорад. нақша мега 20000 сомонӣ. гази бензин кор мекунад, яъне ки қайд кардан газ бензинай. мотор 1.5 механикай. састаяниш созай хулоса. беҳуда занг назанен. мошинхари конкретни бошен, агар марамат ҳамин рақамоша монед дар рӯи экрани шумо занг зада маслиҳат кунем ҳайш бачаҳо. хоб беҳуда зангшон назанен. мақсад нафарое ки мошинхар ҳастен, мошин мекунен, просто интересоват кард, занг назанен. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска нав, 4 баллон нав. биёбин мошина мега маъқул шава, агар савдош мекунем шербача. хулоси гап бачаҳо, касоне ки мошинхари ҳаққӣ ҳастен, ҳамон нафарот занг бизада нашоти мошино нархамоша маслиҳат кард. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Volkswagen ҳастай ки дар шаҳри Москва тарафи Русияда қарор дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастен, ҳамон нафарот занг бизанад. беҳуда занг назанед. нархша мега 500,000 рубл, 5 миллион рубле. солиш 2015 сол. мақсад мегирен, такси мезанен, Яндекс Go, Let's Go мегӣ, ҳайкада мегарди. састаниша қайд кардан созай хулоса. механикай, мотор 1.6. ҳамин хел гуфтагиам бачаҳо. гази бензин. хоб рақамҳои +7 926 196 5090 ватсап шунай занг бизанен, ҳози бирем бихаренашина. агар дар шумо хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, компютер, компания, велика чизе боша барои фурӯшу реклама кардан, рақаммон дар аввали навор мондагӣ. амо ватсап, имо телеграм бачаҳо метавонед роиш кунед. мо иншоалло дар навори баъдина фурӯшда рекламада мегзорем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ваз 2111 ҳастай ки солиш 1983 сол. тоза советский. марамат занг биза бихариш. шаҳри Хуҷанд мерен, ҳамон тарафуда мошинча қарор дорад. искара би дам бигӣ. гази холӣ
мотор 1 литр механика будай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Краскаша бинед бачаҳо чӣ хел чоткай хушрӯякай, хеле мақсад фасони хушрӯйда. Балоношам балонои корӣ 9000 сомонӣ мега дӯстон. 9000 ба забони тоҷикӣ 9000 сомон бачаҳо занг зада бихарен. Шина шаҳри Хуҷанда қарор доштааст. Барои реклама муроҷиат кунед бачаҳо. Имо WhatsApp дар боло мондем, чунки бисёри бачаҳо мақсад бо мо да занг мезананд нашоти ҳамин мошино. хоҳишай ҳаматон рақамҳои хадашта нашоти мошино занг за, нашоти реклама мо да занг занем. Панҷум эълони ирӯза. Мошини панҷум ваз 21099 харо ҳамиҷа бошен, агар метавонен дастора бардорен. Солиш 2000 солай. Сасяниш соз дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. 8500 сум пул нархаш. Бензин, газ плюс бензин, яъне ки мотор 1.6, коробкаш механика, мотор, коробка ходовойша мега, мотор, коробка 100%, 4 балон 90%, краскаш 80%, салон кор дора мега бачаҳо. Салониш камтар кор доштааст. ман фикр мекунам ки ҳамин навор беҳад навори зур шид. Наворе ки бачаҳо хоҳиш кардем мондем. Фақат советскиҳо, ҳамон нафароне ки хоҳишманд ҳастен, навори моро бо диққат тамошо кунен, яъне ки маълумотро гӯш кунен. Далши навороли дарозай бо ҳастай дар пеш мошино чотка мондагӣ ҳастем бинен. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. замини фурӯшӣ, яъне ки фундаментош рехтагӣ дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6 мега, қитъаи 6 деҳаи Чаманзор. замин иборат аз 6 сотиқ замин барои 5 дар хона, калидор, ҳамом, фундамент рехтагӣ тайёр. документҳо 100% мега, об свет постоянӣ будааст бачаҳо. хай бо зангават карда бибинен ша. нархша мега 80000 сомонӣ. рақамҳои 988 53 37 80 ё ин ки WhatsApp 37 674 3718 WhatsApp да занг бизанен, мақбул боша бигирен. дӯстон азиз, нашоти бо замин маслиҳат кунед худотон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2114. любителои 2114 анҷо бошен, тамошо кунен. солиш 2008 сол. рақамҳои 30 200 842 дастӣ. рақамҳои телефоншон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 14000 сомонӣ нархаш. рақамҳои транзит, краскаш ҳамиқер болимени, мақсад тенҷ фасон хушо. бензини холӣ, мотор 1.7 механика. занг биза маслиҳат кар. савдо дар назди мошин дар шаҳри Ваҳдат. Ваҳдат дар наздикии Душанбе бачаҳо. касе ки намедонад Ваҳдата, хай ина гуфтемтон. краска сафед. краскаша бинед, хай хушрӯяк фасон тенҷи бад просто бомба. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз приора меган ира бачаҳо. приора харо ҳамҷа бошен, агар ана тамошо кунен. мошинчара фикр мекунем ки тоза молодёжник аган. 2006 сол. Душанбеда қарор дорад. 33500 сум пул нарх. бензини холӣ, мотор 1.7 литр, коробкаш механика. сасяни соз. мошинча 100% ягон камбудӣ надора. я усто мешнонӣ мегарди, фақат мақсад усто қатӣ мегарди ки иҷа шӯхӣ кардагай ки шуби вайрон шавагад ҷоша соз мекунем. мотор, коробка 100%, ходовой 100%, сурашна сум дар корай, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка дора. беҳуда занг назанен. яка шӯхӣ кардагай ки мақсад устора мешонен қаттон ҳайкала мегарден мега. дар иҷа маълумоторам хеле гуфтагам бачаҳо. душанбеда 33500 сум нарх. бензини холӣ будай, мотор 1.7, коробкаш механика. рости бачаҳо, чӣ хеле ки шумо хостен, мо ҳам хеле мошинҳоро пешниҳод кардем. замин, хона, мошин, квартира, техника барои реклама номеро мондагем. метавонем муроҷиат кунем бачаҳо. ногуфта намона, дар YouTube канал, TikTok, Instagram да ҳаракат карда рекламаш мекунем. худо хоҳад фурӯша рекламада мегзорем. канали якими мо ба номи Савдо ТВ бачаҳо. силкаш дар комментария. кайсла дар кори марамат.
тамошо кунед, лайка бизаненда наворои моро жар кунед. Хайр бачакҳо.